Ассалому алайкум дӯстони азиз, мухлисон ва ҳаводорони футбол. Гузориши мустақими мо аз варзишгоҳи марказии шаҳри Кӯлоби Бостонӣ манзури шумо мегардад ва имрӯз мо шумо яке аз бозиҳои ҳассос тақдирсозро барои дастаҳои Равшан ва Хуҷанд тамошо хоҳем кард, зеро ин ду даста имсол охирин шонси худро барои ишғол намудани зинаи дуввуми ҷадвали мусобиқа албатта байни худ тақсим мекунанд. Натиҷаи мусовӣ фикр мекунам барои Хуҷанд хеле ва хеле муҳим аст, аммо Равшан вазифадор аст ки дар бозии хонагии худ ба бохт рӯбарӯ нашавад ва ҳатто имтиёз аз даст надиҳад. То ин ҳад рақобати дастҳои Равшан ва Хуҷанд ҳассосияти хеле ва хеле баланд дорад ва мо ҳам инҷо дар варзишгоҳ нишастаем ва атрофи ин рақобат ба шумо албатта ҳарф мезанем. Биёед таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳайати дастаҳо. Бинандаи азиз, ҳайати дастаи Равшан воқеан ҳам нисбат шояд ба бозиҳои қаблӣ хеле пурқувваттар ҳам ҳаст ва имрӯз бо тарҳи 4-2-3-1 шогирдони мураббии эрони ин тим бозӣ хоҳанд кард, яъне бештар хатти дифоъро имрӯз онҳо мустаҳкам хоҳанд намуд, чунки бо як ҳамлагар ҳунарнамоӣ менамоянд. Ва дастаи Хуҷанд ҳам албатта бо як равиши муайян имрӯз бозӣ мекунад. Масуд Назарзода, мураббии эрони тими Равшан, дар экранҳои мову шумо ва мебинем то кадом андоза ӯ дастаро ба ин бозӣ омода ҳам кардааст. Хуб, ҳайати дастаи Хуҷанд пешкаши мову шумо мегардад. тамошобинони азиз, баробари Рустам Хоҷаев, ҳоло дастаи Хуҷанд охирин бозии худро дар мавсими имсол анҷом медиҳад. 4-4-2 онҳо бо ду ҳамлагар бозӣ мекунанд ва имрӯз мо албатта гумон доштем ки дар ҳайати асосии дастаи Хуҷанд боз бештар футболбозони дигарро ҳам мебинем, аммо нимкати захирави даста назар ба ҳариф хеле ва хеле кам ҳам ҳаст. шояд ин таъсири худро ҳатман хоҳем нахоҳем мерасонад, аммо аз ҳама муҳимтараш он аст ки Диан Тумбас ва Артем Сердюк имрӯз дар хати ҳамлаи ин даста қарор доранд. ду футболбозе ки вақтҳои охир бисёр хуб ҳунарнамоӣ карда истоданд ва метавонанд хавфу хатари зиёдро барои дастаи мизбон ҳам ба миён оваранд. бозӣ аз маркази майдон аз сӯи футболбозони дастаи меҳмон Хуҷанд оғоз мешавад ва мо акнун фурсат дорем шуморо бо ҳайати дастаҳо шинос кунем. шурӯъ мекунем аз дастаи Равшан. соҳибони майдон рақами 55 дарвозабон Евгений Гритсенко аст. дар хати дифои дастаи Равшан бозӣ мекунад махсусан дар марказ Холмурод Назаров таҳти рақами 22, Самуэл Офори таҳти рақами 15 бозӣ мекунанд. аз канорҳо аз канори рост Сорбон Ғиёсов таҳти рақами 74 ва аз канори чапи майдон айни ҳол мо мебинем легионери ин даста ҳунарнамоӣ мекунад Андрей Маркович. ба назарам ҳоло муваззаф шудааст дар ин мавқеъ. хуб, бозигарони дигар Ҷамшед Муродов таҳти рақами 7 аст, рақами 63 Шодиҷон Муродов, рақами 44 Девид Маутор, рақами 11 капитани даста Муҳаммадҷон Раҳимов, рақами 13 Амирҷон Сафаров ва рақами 9 Матич Койо ва сармураббии даста Масуд Назарзода аст. дар мавриди бозигарони эҳтиётии ин даста мо ҳатман барои шумо гуфта мегузарем. ҳоло биёед таваҷҷӯҳ мекунем ба идомаи ҳамлаи дастаи Равшан. партоби бисёр хуби Девид Мауто, фурсат барои Муҳаммадҷон ва инҷо як ирсоли тӯпам ҳоло анҷом мешавад, аммо Амирҷон Сафаров буд, вале дифоъгарони дастаи Хуҷанд муқобилият нишон медиҳанд ва ин вазъиятро бартараф менамоянд. бисёр имконияти хуб буд аз дақиқаҳои аввали рақобат барои соҳибони майдон ва ҳоло бошад ба аввалин вазъияти стандартӣ дар бозии имрӯза таваҷҷӯҳ мекунем ки дар назди тӯб капитани даста Муҳаммадҷон Раҳимов қарор дорад ва омода аст ки тӯбро ба дохили ҷаримагоҳи дастаи меҳмонон ирсол намояд. خب محمدجان رحیموف آماده است برای اجرا کردن ضربه کنجی. اولین ضربه کنجی در بازی امروز بیننده عزیز. پرتاب رو میبینیم خیلی هم بلند و شاید موفق هم هست برای بازیگران روشن. تو بالا در جریمه‌گاه دسته خوجند است و اینجا دوباره فوتبالبازان میزبان میخواهند توپ رو زیر نظارت خود گیرند. موقعیت برای دیوید ماوتو و ضربه سختی او، اما در این حالت نیم محافظتگری دسته خوجند صد میگذارد و این وضعیت رو برطرف مینماید.
хуб, ҳайти дастаи Хуҷанд ки бо либосҳои кабуд аст дар бозии имрӯза чунин мебошад. Рақами 1 дарвозабон Дилшод Дадабоев, дар хати ҳимоя рақами 3 Тони Бикатал, рақами 5 Фирдавс Абдусалимов, ӯ имрӯз бо дастбанди капитанӣ бозӣ мекунад. рақами 23 Фирӯз Қараев ва рақами 2 Фахриддин Аҳтамов. дар марказ рақами 22 Ҷасур Қурбонов, рақами 17 Исломҷон Тошпулотов, рақами 30 Шӯрат Шоназаров, рақами 97 Сергей Сканян. дар хати ҳамла таври болотар ишора кардем. рақами 19 Диан Тумбас ва рақами 7 Артем Сердюк бозӣ мекунанд. Рустам Хоҷаев мутахассиси тоҷик сармураббии тими Хуҷанд аст. ҳоло ҳамлаи футболбозони меҳмон аз канори чап, аммо довар ишора мекунад ки инҷо офсайд ба қайд гирифта шудааст. хуб, довари бозии имрӯза рефери фифа аз шаҳри Душанбе Гулмуроди Саъдулло аст. ба ӯ кӯмак мекунанд ду нафар ассистент реферони фифа Ҳасан Каримов ва Вафо Қараев. дар нақши довари чаҳорум Рустам Нурматов аст ва довароне ки дар назди вар нишастанд 3 нафар ҳастанд бо роҳбари рефери фифа аз шаҳри Норак Насрулло Кабиров. ҳоло имконият ҳаст барои бозингарони дастаи Равшан ва инҷо фикр мекунам қоидаи бозӣ вайрон шуд. ва ба ӯ кӯмак мекунанд Зуҳал Хуҷаназаров ва Абубакр Маҳмадов. 3 нафаре ки дар назди вар нишастанд ва лаҳзаҳои баҳснок имрӯз мавриди тафтиш қарор дода мешавад. ин бозӣ мо болотар ишора кардем, ҳассосияти хеле баланд дорад, аз он хотир ки ҳар ду даста муддаии асосӣ барои ба даст овардани зинаи дуввуми ҷадвали чемпионати мамлакат дар мавсими имсола ҳастанд. яъне кадом даста имсол тими дуюм мешавад баъд аз истиқлол, Хуҷанд ё Равшан? мо ҳатман баъд аз ҳамин бозӣ ба суоли худ посух мегирем. вобаста ба он ки рақобат ҳассосияти хеле баланд дорад. имрӯз албатта Гулмуроди Саъдулло ки чанд рӯз пештар аз як бозӣ сатҳи байналмилалӣ ба кишвар баргашт, ин бозиро ҳакамӣ мекунад ва агар хотиятон бошад, Гулмуроди Саъдулло дар яке аз бозиҳои муҳим довари асосӣ буд. ин рақобати дастаҳои Кореяи Шимолӣ ва Эрон дар даври чаҳоруми бозиҳои муқаддамоти ҷоми ҷаҳон ки ин бозӣ дар Лаос баргузор шуд ва Гулмуроди Саъдулло ҳамроҳ бо бригадаи худ онҷо фаъолият кард ва ба хотири он ки ин бозӣ ҳассосияти баланд дорад, маҳз ӯро довари бозӣ интихоб карданд ва баъдан Насрулло Кабиров дар назди вар қарор дорад, яъне лаҳзаҳои ҳассос, пеналти, корти сурх, хуб боз чизҳои дигар ё гол масалан имрӯз мавриди тафтиши ин нафарон қарор хоҳад гирифт. мо албатта бовар дорем ки бозӣ дар сатҳи баланд баргузор мегардад. хуб, зарбаи ҷаримавӣ ва вазъияти стандартии дигар барои футболбозори дастаи Равшан. ҳоло дар назди тӯб боз ҳам капитани даста Муҳаммадҷон Раҳимов қарор дорад ва омода аст ки тӯбро ба ҷаримагоҳи дастаи Хуҷанд ирсол кунад. хуб, биёед мебинем як нафар девори дифоӣ месозад, он ҳам немуҳофизатгари Хуҷанд. ҳоло партоби Раҳимов ва бо як ҳусули бисёр ҳам хуб Муҳаммадҷон тӯбро ба дохили ҷаримагоҳ ирсол карда нем буд, аммо футболбозони дастаи Хуҷанд ин вазъиятро рафъ карданд. Назаров, ҳоло дифоъгари дастаи Равшан зарба мезанад, вале Дилшод Додобоев дарвозабони дастаи Хуҷанд тӯбро дошта мегирад. хуб, ин бозӣ мавқуфмонда аст, бинандаҳои азиз, бозӣ мавқуфмондаи даври 19-уми чемпионати мамлакат ки бояд баргузор мешуд, вале бинобар сабаби иштироки Равшан дар Лигаи Қаҳрамонҳо бозӣ баргузор нашуд. ҳоло идомаи ҳамлаи дастаи Равшанро мебинем. Амирҷон Сафаров пас ба Коё ва муқобилият нишон медиҳад бо Коё дифоъгари дастаи Хуҷанд. довар иҷоза медиҳад барои идомаи ҳамлаи дастаи мизбон Муродов. ҳоло ба ӯ ки кӯмак мекунад? Маркович. партоби легионери дастаи Равшан ба ҷаримагоҳ. Тони Бекатал тӯбро берун кард. мавҷи дигари ҳамлаи футболбозони дастаи Равшан Давид Мауто, фурсат барои ӯ ва зарбаи Мауторо дарвозабон боз ҳам дошта мегирад. дар 7 дақиқаи аввали рақобат ин аллакай дуввумин зарбаи рост ҷониби дарвозаи дастаи Хуҷанд буд. бинандаҳои азиз ки аз сӯи футболбозони Равшан иҷро гардид, вале ҳар ду зарба ҳам рост ҷониби дарвозабон рафт. ҳоло як партоби диагонал ба канори чапи майдон. Муҳаммадҷон Раҳимов, як партоби баландию, ҳоло ирсоли хеле баланд ва мубориза мебарад Қараев, аммо Амирҷон Сафаров метавонад пас диҳад ба канор ба Шоди Муродов. гузариши бозингари рақами 63 дастаи Равшан дар назди ҷаримагоҳ ва инҷо
муборизаи дифоъгарони дастаи Хуҷанд хеле хуб ҳам буд ва туп бармегардад ба ихтиёри бозингарони дастаи Равшан. мавқеъияти зарбазанӣ барои Койо, имконият барои Раҳимов, аммо туп ба дифоъгарони дастаи Хуҷанд мерасад. фишори хеле баланд доранд соҳибони майдон. аз он ки гуфтем бозӣ барои онҳо аҳамияти хеле ва хеле калон дорад. Диан Тумбас партоби баланди ӯ ба ҷаримагоҳ, вазъияти бисёр хавфнок ва офори буд онҷо. дар танҳоӣ тавонист ин ҳолатро бартараф кунад. Қараев боз як партоби амудӣ дигар ба канори чап. Сканян ҳамлаи дастаи Хуҷанд, вале Сорбон Ғиёсов бисёр олӣ бозӣ мекунад. баъдан Маутор метавонад ҳамлаи дастаи Равшанро боз ҳам хубтару беҳтар идома диҳад. гузаришо аз се бозингари дастаи Хуҷанд. ҳоло Амирҷон Сафаров ба туп мерасад. инҷо Койо дар ҷаримагоҳ қарор дорад ва омодаи пас ҳам ҳаст, ёне қабул кардани пас. Раҳимов партоби Муҳаммадҷон Раҳимов ба ҷаримагоҳи дастаи Хуҷанд, вале туп боз ба дасти Дилшод Додубоев меравад. хуб, албатта дар ҳафтаҳои охир бозиҳои муваффақиятмонда бештар баргузор шуда истоданд. ҳамин ҳоло рақобати дигар миёни дастаҳои Регартадас ва Истиқлол дар варзишгоҳи марказии пойтахти кишварамон ҷараён дорад. онҷо ҳам бозии муваффақиятмонда дар даври 17-ум сурат гирифта истодааст. Регартадас ва Равшан дастаҳое ҳастанд ки аз ҳама камтар ҳоло бозӣ анҷом доданд. Раҳимов боз як тасмими дигар барои иҷрои зарба, вале дифоъгарони дастаи Хуҷанд монеа пеш меоваранд. аслан дар як даврае ки ҳам Равшану ҳам Истиқлол дар Лигаи Қаҳрамонҳо баромад мекарданд, ба хотири ҳамин бозиҳо мавқуф шуданд ё масалан иштироки тими миллӣ дар мусобиқаҳои дигар. ҳоло бе зарбаи кунҷиро мебинем бо иштироки футболбозони дастаи Равшан. Муҳаммадҷон Раҳимов партоби хеле баланди ӯ ва Диан Тумбас тупро аз ҷаримагоҳи дастаи Хуҷанд берун мекунад. мавҷи дигари ҳамларо мебинем. капитани дастаи Равшан ҳоло хеле олӣ ҳунарнамоӣ мекунад барои идома додани ҳамла, вале дар муқобили ӯ Фирдавс Абдусалимов бисёр хуб ҳунарнамоӣ мекунад ва ин вазъиятро бартараф мекунад. хуб, чанд рӯз пештар дастаи Равшан дар бозии мавқуфмондаи дигари худ ғалабаи бисёр муҳим ва арзишмандро дар сафар ба даст овард. муқобили тими Иста Равшан бо ҳисоби 3-1 онҷо дастболо шуданд футболбозони Равшан. Койо, Назаров ва Маркович пирӯзии ин дастаро таъмин карда тавонистанд. яъне ин ғалаба ҳам бисёр муҳим буд барои Равшан. шумо тасаввур кунед, агар Равшан дар муқобили тими Иста Равшан ғалаба намекард, вазъияташ барои рафтан ё расидан ба зинаи дуввум, яъне имконияташ боз камтар мешуд. аммо ғалаба ки кард ва имрӯз ҳам вазифадор ҳастанд барои онҳо ва ин чизро фикр мекунам дастаи Хуҷанд хуб медонад, чунки ин бозии охирин барои тими Хуҷанд аст ва бозии сафарӣ. бетаваҷҷӯҳ мекунем ба идомаи ҳамлаи дастаи Равшан. Маркович, Шоти Муродов, партоби баланд, вале андаке ба суроғаи ноаниқ. Раҳимов, Ғиёсов, Сорбон Ғиёсов, идомаи ҳамлаи футболбозони дастаи Равшан. инҷо ҳеҷ чиз набуд дар муқобили Койо, вале Койо дубора аз ҷой бармехезад ва тупро мегирад. ҳамлаи дигари соҳибони майдон Амирҷон Сафаров, зарба аз масофаи дур ва як зарбаи кунҷи дигар. ин Ғиёсов буд ки зарбаро иҷро кард. ҳоло даъвои футболбозони Равшан баъд довари бозии Гулмуроди Саъдулло аст, шояд ба хотири он ки дар муқобили Амирҷон Сафаров хато сурат гирифт. биёед лаҳзаи такрорро мебинем. тупро зад дифоъгари дастаи Хуҷанд ва шояд даъвои футболбозони Равшан ҳам вобаста ба ин чиз аст. хуб, зарбаи кунҷи навбатӣ. ин сеюмин зарбаи кунҷи футболбозони Равшан аст. партоби баланд ва имконияти бисёр мувофиқ ҳам буд барои Холмурод Назаров. Ғиёсов, Гриценко, ва қариб буд футболбозони Равшан тупро аз даст диҳанд.
умуман хати ҳамлаи дастаи Хуҷанд вақтҳои охир яке аз беҳтаринҳо ҳам дар чемпионат гуфта метавонем, зеро дар ин мавқеъ он бозигароне ки бештар ба хати ҳамлаи дастаи Хуҷанд муваззаф ҳастанд, натиҷаҳои баланд доранд. Масалан, Деян Тумбас пай ҳам гол мезанад, Артем Сердюк ҳам ҳамин гуна, Сергей Сканян бисёр оли, хуб Ислом Тушбулотов ҳам натиҷааш бисёр хуб аст. Барои ҳамин ба хати дифои дастаи Равшан имрӯз мушкилиҳои хеле зиёд шояд оварда шавад аз ин ҷиҳат. хуб дар як давраи шояд дар як ҳафтаи охир чанд бозӣ мавқуфмонда баргузор шуд. Ҳосилот бо Истиқлол бозӣ кард ки ин рақобат бо натиҷаи мусовӣ ҷамъбаст гардид. хуб баъдан рақобати Равшану Равшан сурат гирифт ки футболбозони Равшан дар сафар пирӯз шуданд. хуб имрӯз Истиқлол бо Регар Тадас ва Равшан бо Хуҷанд бозӣ мекунанд ва рӯзи 24 ноябр Регар Тадас бо Барқчӣ рӯзи якшанбе ворди рақобат мешаванд ва ин охирин яъне бозие ки муайян шуда буд, бозиҳои мавқуфмонда, вале боз худи Равшан бозӣ дорад, худи Регар Тадас бозиҳои худро баргузор мекунанд ва инчунин Истиқлол ва чанд бозиҳои дигар ҳам ҳаст. Ҳарчанд расман албатта 22 даври рақобатҳо поён ёфт, вале бисёре аз дастаҳо бозиҳои мавқуфмондаи худро бинобар сабабҳои гуногун бояд барпо кунанд. бозии аввали дастаҳои Хуҷанд ва Равшан ҳанӯз 25 май сурат гирифта буд, бинандаҳои азиз, дар майдони дастаи Хуҷанд ва бо натиҷаи 1-1 ба поён расида буд. ҳоло Гулнори Садулло ба ки корти зард нишон дод? Ба капитани дастаи Равшан. Муҳаммадҷон Раҳимов ҳоло бо корти зард огоҳонида мешавад, шояд барои даъвояш бо довар. даъво мекунад Муҳаммадҷон Раҳимов ва набояд ба асабонӣ роҳ диҳад капитани дастаи Равшан. ин бозӣ фикр мекунам яке аз финалҳои асосӣ барои дастаи Равшан аст. Маркович, Ҷасур Қурбонов, як партоби хеле баланд ба Фирӯз Қараев, аммо тӯб аз майдон берун мешавад. Давай сухие руки давай. дастаи Равшан имсол дар Лигаи Қаҳрамонҳои Дуюи Осиё намояндаи дуюми Тоҷикистон буд, аммо натиҷаҳояш хуб нашуда истоданд. ғайр аз ин яке аз ҳарифони асосии дастаи Равшанро аз мусобиқа берун карданд, Моҳун Багани Ҳиндустон, ва ҳатто як андоза як имтиёзе ки тими Равшан гирифт дар муқобили ин даста дар сафар аз даст рафт ва ба ҳар сурат дар муқобили ҳарифони дигар барои Равшан ба даст овардани имтиёз хеле ва хеле душвор шуда истодааст. хоҳ муқобили Трактор, хоҳ муқобили Алвакрам, аллакай дастаи Равшан се бозӣ анҷом дод ва акнун дар пеш бозӣ дорад. рӯзи 4 декабр тими Равшан дар сафар муқобили Алвакра дар варзишгоҳи Алҷануби шаҳри Алвакраи Қатар ин бозӣ баргузор мешавад ва ҳамин тавр мавсими футболи Осиёро ҳам Равшан барои худ ба поён мерасонад. Равшан дастае аст ки то ҳол ягон имтиёз надорад дар марҳилаи гурӯҳӣ. ин дастаҳо ҳастанд, масалан Алтинасир аз Туркманистон имтиёз нагирифтааст дар марҳилаи гурӯҳи Лигаи Қаҳрамонҳои Дуюи Осиё. хуб Истиқлоли Тоҷикистон ягон имтиёз надорад то ҳол ва баъдан Лиман, як бошгоҳ аз Ҳонгконг ки дар гурӯҳи Ҷ аст, имтиёз нагирифтааст дар марҳилаи гурӯҳи Лигаи Қаҳрамонҳои Дуюи Осиё. хуб ҳоло Фирӯз Қараев садои хеле баланд мекунад ва аз пои афтида аст. дифогари канори дастаи Хуҷанд дар кадом маврид ӯ осеб бардошт? ҳоло фикр мекунам коргардон лаҳзаи такрорро барои мо шумо пешкаш мекунад. хуб биёед мебинем дар гирифтани тӯб вақте худи Шодӣ Муродов ҳаракат кард барои гирифтани тӯб ва
футболбози дастаи хуҷанд аз пои афтид. Шояд расиш буд. дақиқаи 8 рақобат бинандаи азиз наздик шуда истодааст. ҳоли ҳозир мухлисон ҳам дар ин варзишгоҳ кам нестанд. ба ҳар соат имрӯз рӯзи корӣ аст бинандаи азиз, бояд ин чизро фаромӯш накунем. ва ғайр аз ин дар шаҳри Кӯлоб каме борон ҳам ҳаст ва мухлисон ҳам оҳиста оҳиста ҳоло ба варзишгоҳ омада истоданд. ин ҳам курсии эҳтиётии дастаи Равшан. айни ҳол шумо Бахтиёр Зариповро мебинед онҷо, хуб Азбек Ҳаитовро мебинед ва боз чанд бозингари дигари дастаи Равшан, аз ҷумла Кристиан Мочич. Скарян партоби баланди ба ҷаримагоҳ ва ту берун карда мешавад. боз ҳам мавҷи дигари ҳамлаи дастаи Хуҷон ва Евгений Гритсенко бо пои ин зарбаро бармегардонад. бинандаи азиз, бисёр душвор буд барои дарвозабони украинии тими Равшан, вале зарбаи Тошпулотовро хеле моҳирона баргардонида тавонист дарвозабони дастаи Равшан. бубинед чӣ гуна ҳамлаи хеле барқосову хуб доштанд футболбозони тими Хуҷанд аз назди ҷаримагоҳи дастаи Равшан. дастаи Равшан ҳоло 34 имтиёз дорад баъд аз 18 бозиё ки анҷом додааст. тими Хуҷанд 43 имтиёз, аммо баъд аз 21 бозӣ. ҳоло туб аз беруни майдон ба ҷаримагоҳ партофта мешавад ва айни ҳол шояд ба довар Гулмуроди Саъдулло ишора мекунанд ки чӣ иттифоқоте афтод дар ин лаҳза. хуб, биёед лаҳзаи такрорро мебинем. зарбаи Тошпулотов бисёр хавфнок буд. воқеан ҳам сейви олӣ гуфта метавонем аз ҷониби дарвозабони дастаи Равшан. Евгений Гритсенко хеле олӣ ҳунарнамоӣ кард ва довар Гулмуроди Саъдулло иҷоза медиҳад барои идома додани бозӣ. Фирӯз Хараев як зарбаи дигар аз масофаи дур ва ин ҳам хавфнок буд, аммо туп аз паҳлӯи дарвозаи Евгений Гритсенко аз майдон берун гардид. хуб, ба ҳар сурат агар Равшан дар хати ҳамла муваффақ намешавад ё масалан хато мекунанд дар истифода набурдани лаҳзаҳои хуби голзанӣ, онҳоро ман фикр мекунам ҷавоби шояд ҷиддитар интизор аст, чунки ман болотар гуфтам хати ҳамлаи дастаи Хуҷанд хеле ва хеле хавфнок аст дар анҷоми мавсими имсолаи чемпионати мамлакат. Маркович, Койо ва инҷо як расиш буд бо иштироки бозингари дастаи Хуҷанд ва довар зарбаи ҷаримавӣ таъин кард ба нафи соҳибони майдон. Маркович идомаи ҳамлаи дастаи Равшан, пас ба Шоди Муродов. Мауто, партоби баланди Девид Мауто ва зарбаи ҷаримавӣ навбатӣ. ишора мекунад Гулмуроди Саъдулло довари бозӣ. ва шояд корти зард нишон дод ба Сканян. хуб, зарбаи ҷаримавӣ бо иштироки бозингарони дастаи Равшан. мутаваҷҷеҳ мешавем ба вазъияти стандартии навбатӣ. ҳафт бозингари дастаи Равшан ҳоло дар ҷаримагоҳи тими Хуҷанд қарор дорад. Муҳаммадҷон Раҳимов дар назди тӯб.
партоби капитани дастаи Равшан ба назди дарвозаи дастаи Хуҷанд. Фурсат барои Равшан ва боз як мавқеияти дигар. Зарба аз масофаи дуртар ва зарбаи дубора ва гол. Ва гол бинандаи азиз. ҳисоб дар бозии имрӯза кушода мешавад дар дақиқаи 23-ими рақобат. Холмурод Назаров, дифогари марказии дастаи Равшан, баъд аз радду бадалҳои туп дар ниҳояти кор муваффақ мешавад ки дарвозаи дастаи Хуҷандро дар дақиқаи 23-ими рақобат рах накунад. хеле олӣ буд. хеле олӣ буд. ҳоло ба назди нимкати захиравӣ медавад дифогари дастаи Равшан. ба назди мураббиён омад. хуб, я таваҷҷӯҳ мекунем партоби бисёр хуби Муҳаммадҷон Раҳимов. баъдан инҷо нақши офори ҳам хеле калон аст, зеро ӯ зарба зад, баъдан Койо. зарбаи Койо ҳам бисёр хавфнок буд ва дубора ту ба назди дифогари дастаи Равшан рафт ва Назаров тубро баъд дар ин дарвозаи Дилшод Додабоев равон кард. ҳисоб кушода мешавад бинандаи азиз. аслан гирем дифогарони дастаи Хуҷанд дар ин чанд сонияе ки буд муваффақ шуда натавонистанд. як нафаре лозим нашуд ки тӯбро аз дохили ҷаримагоҳ берун кунад. ҳоло акнун ҳамлаи ҷавоби бозингарони дастаи Хуҷандро мебинем. Муҳаммадҷон Раҳимов тӯб аз назди ҷаримагоҳи дастаи Равшан берун карда мешавад. Амирҷон Сафаров инҷо довар ҳоло аут медиҳад ба нафи бозингарони меҳмон. шояд барои шогирдони Масъуд Назарзода имрӯз аз ҳама муҳим он буд ки аввалин шуда ҳисоби бозиро кушоянд. бисёр муҳим буд ва ҳамин тавр ҳам шуд. хуб, дастаи Равшан баъд аз ин рақобат бозӣ дорад. боз якчанд бозиҳои муҳим дорад. ва ҳоло бубинед, ҳоло ишора мешавад аз инҷо ки бояд зарбаи ҷаримавиро на нафари дигар бояд Ҷамшед Муродов иҷро кунад. шояд аз маҳорати баланди Ҷамшед Муродов ҳам хуб огоҳӣ доранд роҳбарияти дастаи Равшан ва ишора мекунанд ки Ҷамшед Муродов зарбаро иҷро кунад. бозингари рақами 7. аммо капитани даста Муҳаммадҷон Раҳимов ҳоло тасмим мегирад барои задани зарбаи ҷаримавӣ ва Холмурод Назаров. инҷо Тони Бекатал қоидаи бозиро вайрон карда буд пеш аз он ки тӯб ба назди онҳо ояд. хуб, Холмурод Назаров ва Муҳаммадҷон Раҳимов ду нафар дар назди тӯб қарор доранд. зарбаи Холмурод Назаров на инҷо партоб ба Муҳаммадҷон Раҳимов буд, аммо Тони Бекатал ин таркибборои футболбозони дастаи Равшанро хеле хуб пай бурд. ва корти зард ҳоло ба Холмурод Назаров, дифогари дастаи Равшан, барои вайрон кардани қоидаи бозӣ муқобили бозингари дастаи Хуҷанд. инҷо Холмурод Назаров киро аз пой афтонид? биёед лаҳзаи такрорро мебинем. Шӯраш Шоназаровро ва баъдан довар ба ӯ корти зард нишон дод. хуб, баъд аз ин рақобат Равшан дар сафар муқобили Ҳосилот бозӣ хоҳад кард. бозӣ мавқуфмондаи даври 20-ум, бозӣ даври 21-ум бо Регартадас баргузор мешавад ва даҳуми хуб ҳоло рӯзаш маълум нест. бо Истиқлол дастаи Равшан бозии худро баргузор мекард. фикр мекунам баъд аз Лигаи Қаҳрамонҳо, баъд аз анҷоми мавсими имсолаи Лигаи Қаҳрамонҳои Осиё ин бозӣ баргузор карда мешавад. идомаи ҳамлаи дастаи Равшан аз канори майдон, вале Фахриддин Аҳтамов ҳоло имконият намедиҳад ба бозингарони тими Равшан.
خب شاید روزی 27 نوامبر دستای равшан مقابل حاصلات بازی کند. این هم بازی موفق مانده در نهایی فرخور به نظر این بازی باید برگزار کرده شود. با تو بالا فوتبالبازان دستای خوجанд فیداس عبدالسلیمов исломҷон тошпулотов партоби диагонал бисёр олӣ ба канори рости майдон. Қарраев ҳоло тӯбро нигоҳ медорад. идомаи ҳамлаи дастаи хуҷанд, партоби баландиу ба ҷаримагоҳи тими равшан ва чӣ гуна дифоъгарони дастаи равшан ин вазъиятро бартараф карданд. офори дар маркази майдон, чанд мавқеати хуб ҳам офори гуфтам Девид Мауто мазарат ва ҳоло партоби бисёр хуби Мауто. имконият барои Амирҷон Сафаров, фурсат ҳаст ва инҷо як амал кард. пеналти ба хотири он ҳоло дода шуд ки дифоъгари дастаи хуҷанд ба тӯб нарасид, вале набояд даъво кунанд футболбозони хуҷанд ба хотири он ки инҷо вар аст. бинандаи азиз, ҳоло вар метавонад дақиқ кунад қарори довари бозии Гулмуроди Саъдуллоро. инҷо ман фикр мекунам бинандаи азиз шумо ҳам дидед, ягон ҷои шубҳа набояд бошад. ба назари ман Фахриддин Аҳтамов ба тӯб нарасид, дер кард барои он ки тӯбро аз пои Амирҷон Сафаров бигирад ва ҳоло довар зарбаи 11 метра таъин кард ва чанд лаҳза гӯш меандозад ба он ҷое ки доварони дигар нишастанд дар назди вар ва агар қарори баровардаи Гулмуроди Саъдулло тасдиқ карда шавад, зарбаи пеналти аст. бе ягон шаку шубҳа мо ҳам албатта қарор карда наметавонем ки инҷо, лекин ба назари ман инҷо ба ҳар сурат аз ҷониби Фахриддин Аҳтамов бисёр хатои нодуруст анҷом дода шуд. خب حالا شاید تصدیق شد که ضربه پنالتی است و در نزد توپ امیرجان سفارov قرار میگیرد. امیرجان سفارov است. شاید بازیکنان خوجند دعوا میکنند که داور شاید رود این لحظه رو ببیند، اما وقتی از اتاق داوران قرار شد که درست است این حالت، یعنی تصدیق خود را گیرد، داور حق ندارد به نزد وار رود. برای همین فکر میکنم الکی اشاره کردن به گلمرد سعدالله که قراری برآورده او در مورد تعیین کردن ضربه 11 متر درست است. خوب، امیرجان سفارov حالا در نزد توپ است. البته شاید بسیاری گمان میکنند که равшан امروز اگر غلبه کند یک بار زینه دوم رو اشغال میکند. نه، равшан بازی دارد، بازی ها برای خوجند انجام مییابند، اما равшан در پیش باز سه بازی دیگر میکند. حریفان اندک مندک نیستند، حاصلات را گرفته از استقلال. برای همین ما فکر میکنم مخلصان خوجند هم انتظار بازی ها میشوند، از جمله بازی امروز. حالا قسم اول رقابت است، تمام 30 دقیقه سپری شده است. خوب، ضربه جریمه‌ای 11 متر امیرجان سفارov در مقابل دلشاد دودوباев، ضربه او و گل. حساب 2-0. دقیقه 31 رقابت امیرجان سفارov از ضربه پنالتی توپ دوم دسته равшан را به دروازه روان میکند و اینجا پیراهن جمشید مخصومов، بله همون فوتبالبازی که در یک صدمه افت وقتی دسته равшан از لیگ قهرمان‌ها برمیگشت آسیب دید. البته با جمشید مخصومов هم شفای کامل میخواهیم و زودتر برگشتن او را با حیات دسته равшан یعنی انتظاریم. برای همین حالا این گل را شاید با جمشید مخصومов بخشید امیرجان سفارov. خب، حساب 2-0. ببینید دلشاد دودوباев سمت ضربه امیرجان سفارov را معین کرد، اما برای برگرداندن آن موفق نشد.
ҳоло идомаи ҳамлаи дастаи Хуҷанд. Фирӯз Қараев, партоби хеле баланд. Евгений Гриценко тӯбро дошта мегирад. Офори, Мауто, инҷо амалкарди Қараев нодуруст аст. Ба назарам нодуруст аст. ҳоло Маркович андаке ҷароҳат бардошт. ба Фирӯз Қараев корти зард нишон дода мешавад. خب این اولین کارت زرد با فوتبالبازان دسته خوجند است. دومین کارت زرد. قبلا سرگی اسکانیان هم کارت زرد گرفت. خب با لیگانری دسته روشن حالا کمک پزشکان رسانیده می شود. خب Андрей Маркович ҳолаташ хуб аст ва метавонад бозиро идома диҳад. Маркович партоби хеле баландию. Тони Бикатал. имконият бисёр ҳам хуб аст барои футболбозони дастаи Хуҷанд ҷиҳати анҷом додани як аксулҳамла. Диан Тумбас ҳоло ба тӯб мерасад. партоби баланди Диан Тумбас ва инҷо даъво мекунад Сергей Сканян ки ӯро аз пой афтониданд дар ҷаримагоҳ. Шӯрашо Назаров ҳам ҳоло шояд муқобили дарвозабон худро нигоҳ дошта натавонист ва ӯ ором аст. яъне аз ҳама муҳимтар инҷо нофаҳмӣ миёни бозигарон сурат нагирифт. хуб биёед мебинем ин ҳолати қаблӣ, ҳолате ки бо Евгений Гриценко бо китф тела додааст Шӯрашо Назаров. ман фикр мекунам ҳеҷ чиз нест. як ҳолате ки аслан футболбозон зуд ҳамдигарро ба чунин ҳолат рӯбарӯ мекунанд. хуб чӣ ҳолат ҳоло дида баромада мешавад? خب گلمراد صدقات چرا حالا منتظر است؟ شاید همین برخورد رو اینجا به نظر من هیچ چیزی جدی نیست. شاید اگر داور میتوانست کارت زرد نشان دهد، میتوانست به خاطر آن که دروازه‌بان دسته روشن رو تله داد و از پای افتاد. چیزی دیگر حالا ببینیم. چیزی دیگر فکر میکنم اونقدر نیست. خب این حالت پیشینه حالا برای ما و شما نشان داده شده است که هیچ چیز نیست اینجا. داور حالا به نزد وار می رود. کدام حالت حالا دیده برآمده می شود؟ خب گلمراد صدلو به نزد وار آمد و این لحظه رو حالا دیده میبراید. لحظه که شاید بازیگر خوجند از پای افتید. بله لحظه تعیین کردن ضربه پنالتی به دروازه دسته روشن حالا دیده برآمده می شود. وقتی فوتبالبازی دسته خوجند هم دعوا کرد، سوربون غیاسوف با سرگی اسکانیان در اینجا مبارزه برد. این ارسال توپ از جانب دیان تومباس. خب رسیش با پای از جانب فوتبالبازی دسته روشن شاید در همون لحظه دیده شود که حرکت میکرد سرگی اسکانیان. خب چیزی دیگر اون است که دست سوربون غیاسوف در بدن فوتبالبازی تیم خوجند است.
خب میبینیم، منتظر میشویم که داوران با چی قرار میآیند در این مورد. و یک چیز جالب دیگر در همین نوار اون است که پای بازیگر دسته خوجند یعنی پیچید، یعنی با پای خود زد. این هم هست، ولی میبینیم داور گلمراد سعدالله با میدان برمیگردد. خب پنالتی داده می شود با دروازه دسته روشن. داده می شود ضربه 11 متر. این دومین ضربه 11 متر است. خب بیاید بار دیگر متوجه میشیم. ما فکر میکنم اینجا سه جزئیات اساسی بود. یکم این دستی دیفوگری دسته روشن در بدن فولوبازی دسته خوجند. دوم این رستیش پای بازیگری دسته روشن با خوجند و سوم البته خودی پایهای فولوبازی دسته خوجند. یعنی جزئیات اول حالا از جانب داور شاید به نوبت گرفته شد، ولی حتما ما بعد از این بازی از خودی داوران هم میپرسیم که کدام جزئیات بیشتر حساب کرده شد. خب این ضربه دومی 11 متره که داور امروز تعیین میکند و این نوبت به دروازه دسته روشن. خب در نزد توپ دیان تومباس، فولوبازی که وقتی اخیر همیشه با گل‌های زدش برای خوجند نتیجه‌های بسیار مهم و ارزشمند آورده ایستاده است. خب متوجه میشویم تومباس در مقابل یوگنی گریتسینکا. ضربه دیان تومباس و بدون یگان شانس توپ وارد دروازه می شود و حساب 2-1 می گردد. خب دیان تومباس با تو فولبازان دسته روشن. ماوتا یک ضربه سختی او از مسافه دور، ولی توپ از پهلوی دروازه دسته خوجند از میدان بیرون می شود. حساب 2-1 است. اینجا حساب را در تابلو 2-2 نوشتند، ولی این خطا است. 2-1 حساب با فایده دسته روشن است. خب به هر صورت اونقدر جدی نیست، زود اصلاح شد این چیز و ضربه جریمه‌ای با فایده دسته خوجند. دیان تومباس از پای می افتد. از اول اگر همین لحظه تکرار نشان داده میشد باز خوبتر میگردید. خب حالا ضربه جریمه‌ای داده می شود. خب در نزد توپ فیروز قرایف قرار میگیرد. تو انجام نیمه اول کمتر است، 5 دقیقه دیگر شاید کمتر است، 4 دقیقه دیگر باقی مانده است و دوباره 5 دقیقه ایلوگی هم میدهد به نیمه اولی بازی بین دسته های روشن و خوجند. نظر با روشن خوجند این موسم غلبه های زیادتر داشت، ولی باید همین رو فراموش نکرد که روشن کمتر بازی انجام داده است نظر با خوجند. خب بیاید میبینیم ضربه جریمه‌ای رو با اشتراک بازیگران خوجند. اینجا اسلام توشپولاتوف، ولی توپ راست به دست یوگنی گریتسینکا میرود. خوجند هم در آخرین بازی خود خیلی بر وقت با حساب کلان کوکتاش رو مغلوب کرد. اونجا ارتیوم سردیوک دوبل کرد، دیان تومباس خطریک نمود، ولی باز پاسی گل‌آور هم انجام داد ارتیوم سردیوک، یک پاسی گل‌آور. سرعت بازی اکنون بلندتر می شود. ماوتا پاس به مرکز،
Маркович. Ҳоло тӯбро бои бозингарони дастаи Хуҷанд. Тумбас, Абдусалимов, Ҷасур Қурбонов. Як партоби хеле ҳам баланд. Артем Сердюк ва товар дар назди ин футболбозон қарор дошт, яъне ҳолати вайрон кардани қоидаи бозӣ набудааст. Биёед таваҷҷӯҳ мекунем ба идомаи ҳамлаи футболбозони дастаи Равшан. Абдусалимов, тӯбра бои бозингарони Равшан. Муҳаммаҷон Аҳимов, Ҷамшед Муродов, Девид Мауто, Маркович, Шоди Муродов. Пас ба Маркович буд, аммо сурати пас андаке баландтар, вагарна бисёр як таркибурӯи хуб ҳам мешуд. Шурашо Назаров, ирсоли ту ба Диан Тумбас. Имконияти бисёр хуб буд, аммо Тумбас хато кард дар ирсоли ту ба Артем Сердюк. Тумбас. Тӯбравои бисёр хуби ӯ ва инҷо довар ишора мекунад ки Девид Мауто қоидаи бозиро хеле дағал вайрон кардааст дар назди чашмони довари канор. Тумбас буд ва аз қафо албатта аз пои афтондани футболбози ҳариф. ин албатта қоида вайронкунӣ ҳам ҳаст. хуб, вазъияти стандартӣ дақиқаи 44-уми бозӣ, як дақиқаи дигар то анҷоми нимаи аввали бозӣ ва боз шояд довар дақиқаи иловагӣ ҳам медиҳад ба нимаи аввал. Фирӯз Қараев, партоб ба ҷарима гоҳ ва инҷо зарбаи бисёр хуб иҷро карда мешавад аз ҷониби Тони Бикатал, вале туба аз паҳлӯи дарвоза берун мешавад. зарбаи Гриценко рост ба маркази майдон. Коё мубориза бурд бо Тони Бикатал ва дифогари дастаи Хуҷанд муваффақ шуд. Ҷасур Қурбонов, партоби диагонал бисёр хуб буд ба Фирӯз Қараев. идомаи ҳамлаи дастаи Хуҷанд, як ирсоли навбатии дигар ба ҷаримагоҳи дастаи Равшан. инҷо шумораи футболбозони Хуҷанд хеле ва хеле зиёдтар ҳам ҳаст. нофаҳмӣ Евгений Гриценко ва Шӯрат Шоназаров. хоб биёед мебинем. инҷо Гриценко албатта бу тӯб бозӣ кард, вале халал расонидани футболбозон боис бар он шуд ки тӯбро аз даст диҳад. чаҳор дақиқа илова шуд ба нимаи аввали бозӣ. офсайд инҷо ба қайд гирифта шуд дар ҳамлаи дастаи Хуҷанд. хуб, Сормон Ғиёсов, Муҳаммаҷон Раҳимов. Раҳимов, Офори, Маркович, Муродов, Маркович. идомаи ҳамлаи дастаи Равшанро мебинем аз канори майдон. партоби Маркович ба ҷаримагоҳи дастаи Хуҷанд ва туба аз майдон берун шуд аз пои Тони Бикатал ва зарбаи кунҷи ҳоло таъин карда мешавад.
خب محمدجان رحیمов имконияти бисёр хуб аст. зарбаҳои кунҷи аз сӯи футболбозони Равшан хеле зиёд буд дар дидори имрӯза. партоб ба ҷаримагоҳ, имконият барои Равшан ва зарбаи хеле ҳам сахт. ҷамшед Муродов буд ё Холмурод Назаров? ҳоло мебинем ба лаҳзаи такрор. инҷо Маркович будааст, бозингари рақами 88 тими Равшан. хеле зарбаи хуб ҳам иҷро кард, аммо баландтар. Тумбас идомаи ҳамлаи дастаи Хуҷанд ва зарбаи кунҷӣ барои дастаи Хуҷанд дар дақиқаи охири иловагӣ нимаи аввали бозӣ. бинандаи азиз, хуб, зарбаи кунҷӣ барои тими Хуҷанд. Фирӯз Хараев дар назди тӯб. партоби хеле баланд. Муродов Мауто идомаи ҳамлаи дастаи Равшан, вале Сергей Сканян ба Амирҷон Сафаров имконият намедиҳад. хуб, садои иштаки довар Гулмуроди Саъдулло аз фарҷоми нимаи аввали бозӣ байни дастаҳои Равшан ва Хуҷанд садо медиҳад. ҳисоб 2-1 ба фоидаи соҳибони майдон аст. бинандаи азиз, ду голи бисёр арзишмандро Холмурод Назаров ва Амирҷон Сафаров ба ҳадаф расонданд ва аз тими Хуҷанд як голи бисёр муҳимро аз зарбаи пеналти Деян Тумбас зад. ҳассосиятро дар бозии имрӯза нигоҳ дошт. ба танаффус меравем бинандаи азиз, ва инҷо ки андаке нофаҳмӣ миёни бозингарон ҳоло сурат мегирад ва ба танаффус мерем. нофаҳмӣ набудааст. инҷо дӯстӣ байни Қурбонов ва Амирҷон Сафаров. ва баъд аз чанд лаҳза бармегардем бинандаи азиз ба нимаи дуввуми рақобат. бо мо бошед. бинандаи азиз арҷманд, бармегардем ба нимаи дуввуми бозӣ байни дастаҳои Равшан ва Хуҷанд. бозии мавқуфмондаи даври 12-уми чемпионати мамлакат аст ки ҳоло дар варзишгоҳи марказии шаҳри Кӯлоб ҷараён дорад. ҳисоб баъд аз нимаи аввали рақобат 2-1 аст ба фоидаи соҳибони майдон. ва хотиррасон мекунем ки дар дидори имрӯза Холмурод Назаров ва Амирҷон Сафаров голҳои дастаи Равшан ва як голи дастаи Хуҷандро Деян Тумбас ба ҳадаф расониданд. бо натиҷаи 2-1 нимаи аввал ҷамъбаст шуд. акнун қисми дуввуми бозӣ мо шуморо интизор аст ва 45 дақиқаи бисёр муҳим ҳам барои дастаи Равшан ва ҳам барои дастаи Хуҷанд. дар оғози нимаи дуввуми рақобат дар ҳайати дастаҳо ҳеҷ тағйироте дида намешавад ва фурсат дорем ки шуморо бори дигар бо ҳайати дастаҳо ошно намоем. хуб, мутаваҷҷеҳ мешавем ба ҳайати дастаи Хуҷанд. ба ҳайати дастаи Хуҷанд меҳмони бозии имрӯза ва дарвозабон Дилшод Додобоев аст. дар хати ҳимоя Тони Бекатал, Фирдавс Абдусалимов капитани даста, Фирӯз Қараев ва Фахриддин Аҳтамов. дар марказ Ҷасур Қурбонов, Исломҷон Тошпулотов, Шӯра Шоназаров, Сергей Сканян. дар ҳамла Артём Сиартюк ва Деян Тумбас. сармураббии даста Рустам Хоҷаев. Евгений Гриценко дарвозабони дастаи Равшан аст. дар хати ҳимоя Сорбон Ғиёсов, Холмурод Назаров, Самуэл Офори ва Андрей Маркович аст. дар марказ ҳунарнамоӣ мекунанд Ҷамшед Муродов, хоб Шодиҷон Муродов, Девид Мауто, Муҳаммадҷон Раҳимов капитани даста ва Матич Койо, Амирҷон Сафаров. ду нафар дар хати ҳамла. Масуд Назарзода мураббӣ аз Эрон, сармураббии дастаи Равшан аст. ҳоло дар маркази майдон Девид Мауто бо тӯб. фурсати бисёр хуб ҳам аст. пас ба канори рост инҷо Муҳаммадҷон Раҳимов, пас ба Койо ва имконияти идома додани ҳамла барои футболбозони дастаи Равшан буд ва аммо Тони Бекатал тӯбро аз майдон зада берун мекунад.
довари бозии имрӯза Гулмуроди Саъдулло аз шаҳри Душанбе, Ҳасан Каримов ва Вафо Қараев ба ӯ кӯмак мекунанд. Рустам Нурматов довари чаҳорум дар рақобати мавқуфмондаи даври 19-ум аст. хуб, зарбаи кунҷӣ барои дастаи Равшан. биёд мутаваҷҷӯҳ мешавем ва ирсоли тӯб аз ҷониби футболбозони дастаи Равшан. Муҳаммадҷон Раҳимов партоб ба ҷаримагоҳ ва имконияти бисёр хуб буд. Хулмурод Назаров мубориза бурд, аммо муваффақ шуда натавонист. биёд лаҳзаи такрорро мебинем. Чандон вазъияти хуб ҳам барои бозигарони Равшан ба миён наомад. ҳарчанд Хулмурод Назаров имконият дошт ки тӯбро бо сар ҷониби дарвоза равон кунад. хуб, чӣ тавре ки мо дар нимои аввали рақобат барои шумо иттилоъ додем, бинандаи азиз, бозиҳои мавқуфмонда бинобар сабаби албатта иштироки Равшан дар Лигаи Қаҳрамонҳои ду, иштироки дастаи Истиқлол ва ҳамчунин бозиҳои тими миллӣ яъне ба таъхир уфтоданд. ба ин хотир бозиҳо акнун ҳоло баргузор шуда истоданд ва эҳтимол аст ки то 10 ноябр идома мекунанд. ҳарчанд 22 давраи рақобатҳо аллакай поён ёфт. Фирӯз Қараев андаке осеб гирифт. ҳимоятгари дастаи Хуҷанд биёед мебинем. дар муқобили Андрей Маркович будааст, вале фикр мекунам осеби ҷиддие надидааст футболбози дастаи Хуҷанд. хуб, аслан бинандаи азиз, дар мавсими имсола зинаи дуввуми рақобатҳо ҳеҷ аҳамияте надорад. ба хотири он ки масалан солҳои пеш дастае ки зинаи дуввумро ишғол мекард, рохат ба Лигаи Қаҳрамонҳои Осиё рохат мегирифт ё ҷоми конференсияи футболи Осиё. Аммо имсол акнун тавассути дастаҳои зинаи дуввум тимҳои мо ба мусобиқаҳои сатҳи Осиё, яъне тавассути зинаи дуввум роҳ намеоянд. Имсол ҳамин гуна аст, чунки Регартадас ҷоми кишварро ба даст овард ва ба ин васила рохатро ба Лигаи Қаҳрамонҳои дуи Осиё барои мавсими оянда дар даври муқаддамотӣ соҳиб шуд. Чемпиони мо аллакай маълум аст Истиқлол ва зинаи дуввум танҳо медалҳои нуқра медиҳаду халос барои дастае ки муваффақ мешавад. дигар ҳеҷ натиҷае, ҳеҷ афзалияте надорад. мавқеи дуюм солҳои пеш буданд. Масалан вақте агар Истиқлол чемпион мешуд, ҳам ҷоми кишварро ҳам ба даст меовард, дастаи зинаи дуввумро хатро соҳиб мешуд ва ҳамин даста мерафт ба мусобиқаи сатҳи Осиёӣ. хуб, ҳоло Фирдавс Абдусалимов андаке осеб гирифт. биёед мебинем дар ҳамин ҳолат бо Муҳаммадҷон Раҳимов. аммо он ҷое ки Фирдавс Абдусалимов дошт, яъне пои худро, ман фикр мекунам капитани дастаи Равшан ба пои ӯ нарасидааст. хуб, зарбаи ҷаримавӣ ба фоидаи футболбозони Хуҷанд. Сергей Скариан дар назди тӯб омодаи иҷрои зарбаи ҷаримавӣ аст. бозингари рақами 97 партоби ӯ ба ҷаримагоҳи дастаи Равшан ва зарбаро иҷро мекунанд. айни замон ҳимоятгар Фахриддин Аҳтамов, аммо зарбаи ӯ хато рафт. خب یوگنی گریسنکا در ضربه پنالتی که به دروازه او تعیین کرده شد نتوانست ضربه دیان توماس رو برگرداند. من حرکت هم نکرد، نه به طرف راست نه به طرف چپ و گمان داشت که شاید ضربه راست اجرا کرده می شود. حالا ضربه خطای دروازه‌بان دسته روشن، ولی توپ در پای دفاعگر سالمان خیاسف است. بازیگران دسته روشن اکنون میتونن حمله رو انجام دهند، ولی جسور قربانov توپ رو گرفت
Сканян ҳоло даъво мекунад ки дар муқобили ӯ Сорбон Қиёсов инҷо муқобилат нишон дод ва боз як бархурди дигар офори бо Артем Сердюк. ва биёед таваҷҷӯҳ мекунем ба ин лаҳзае ки ба миён омад. خب وضعیت استانداردی است برای فوتبالبازان دسته خوجند. بیننده عزیز دو نفر دیوار دفاعی میسازن، محمد جان رحیمов و شادی مرادов. خب در جریمه‌گاه 6 فوتبالبازی دسته خوجند، 7 نفر اینجا با شمول اسلام تاشپولاتов که در برابر دیوار دفاعی دسته روشن حالا راست ایستاده است. و این بسیار یک وضعیت خفناک هم شده میتواند برای صاحبان میدان. بیاید میبینیم ارتیوم سرگی اسکانیان در نزد توپ، خیلی امکانیت خوب هم هست. پرتاب محافظتگری دسته خوجند را حالا یک جا میبینیم. ضربه او راست جانبی دروازه بود ولی توپ بالاتر از دروازه یوگنی گریتسенکو از میدان بیرون شد. خب در حیات دسته خوجند موسم امسال سهم لیگیونران این تیم خیلی و خیلی بلند است. در نتیجه های این تیم در موفقیت های دسته مذکور از جمله سرگی اسکانیان، ارتیوم سردیوک، دیان تумбас، جسور قربانов، فردوس عبدالسلیمов و چند روز پیشتر هم در صحیفه های ورزشی در شبکه اجتماعی خبرهای پخش شده است که دوامی چند ماه اخیر لیگیونران دسته خوجند مزد معاش خود را نگرفتند و البته کاربران شبکه اجتماعی هم این لحظه ها را بررسی کردند، من شرح و توضیح هم دادند. این بسیار جای تاسف هم هست اگر واقعا هم همین گونه حالت باشد، وقتی لیگیونران که در سطح بسیار خوب بازی میکنند ولی مزد معاش آنها داده نمیشود و این پرابلم در فوتبال ما خیلی زیادتر اتفاق میافتد متاسفانه، مخصوصا در اون دسته هایی که میخوان نتیجه های خوبتر به دست آورند. یک مدت روشن هم با همین حالت روبرو شده بود. حالا انجام موسم است، من فکر میکنم لحظه ای که باید بازیگران وقتی قرارداد آنها با دسته انجام مییابد باید حساب و کتاب کنند با دسته و باید برای شرطنامه های نو تلاش نمایند. حالا با تو فوتبالبازان دسته روشن دیوید ماوتون پرتاب با جریمه‌گاه دسته خوجند تونی بیکتال این حالت رو برطرف کرد. دیان تумбас، اسکانیان و سوربون قیوسов موفق میشود برای نگاه داشتن توپ. دفاعگری کناری راست دسته روشن کویوم، محمد جان رحیمов، کویوماتیچ، тумбас در مقابل مبارزه میبره و اینجا فوتبال نیست، الکی محاربه است، محاربه میانی فوتبالبازان و با داوری کنار حالا در میافتند فوتبالبازان دسته روشن و نفهمی حالا و میان آمده ایستاده است. بیایید میبینیم کویوماتیچ میخواست حمله را ادامه دهد اما کاپیتان دسته خوجند او را از پای افشانید و بعدا در توپربایی هم وقتی محمد جان رحیمов توپ را گرفت داور همین لحظه را دید، یعنی به نوبت گرفت و ضربه جریمه داد. رستم خوجاєв سرمربی دسته خوجند هم حالا دعوا میکنند.
خب حالا گلمرد سعدالله به نزد رستم خوجاєв رفت او رو روم کرد و بازی ادامه میکند. فوتبالبازان خط دفاعی دسته خوجند حالا از خط حمایه بازی را شروع کردند. خب ما در نیمه اول گفتیم بیننده عزیز که در امکانیت خوب برای دسته روشن محمد جان رحیموف و گل و یک عکس الحمله بسیار خوب. محمد جان رحیموف کاپیتان دسته روشن توپ سیوم دسته‌اش را در دقیقه 58 رقابت با دروازه دسته خوجند روان میکند. ببینید از کجا آغاز شد خطای فوتبالبازان دسته خوجند و توپ را با بازیگران روشن از مرکز میدان. بسیار امکانیت خوب بود و از آن کاپیتان دسته محمد جان رحیموف خوب استفاده بود. بیا توجه میکنیم بیننده عزیز، ماوتور دوب را به شادی مرادوف. اینجا نقش امیرجان سفرов بسیار عالی بود زیرا پاس گل‌آور محض به امیرجان سفرов تعلق دارد و موقع محمد جان رحیموف را خالی گذاشتن دفاعگران دسته خوجند باعث به گل سوم تیم روشن شد. ببینید در مقابل محمد جان رحیموف کسی قرار نداشت. تونی بیکتل الکی دیر کرده بود. حساب 3-1 بیننده عزیز. اکنون بازی باز هم شدتی بیشتر میگیرد چون که قریب زیاده از 30 دقیقه دیگر هست تو انجام. 3 توپ الکی وارد کردن فوتبالبازان دسته روشن و فرقیت یک توپ را از بین بردن. اصلا مهم در فوتبال همین است. بسیار از دستا مثلا با فرقیت یک توپ پیش صف هستند برای اونها خواهیم نخواهیم تاثیر روانی میرساند. حالا یک فرصت بود برای دسته خوجند. امکانیت بی‌نهایت عالی بود. محمد جان رحیموف توپ رو میگیرن فوتبالبازان خوجند. فردوس عبدالسلیمов پاس به کنار چپ ولی توپ در پای بازیگران روشن. دیوید ماوتو در مقابل دسته تراکتور در بازی جوابی یکی از فوتبالبازان فعالی که در روشن خوب هنرنمایی کرد. اصلا بازیگران روشن بسیار بد بودند. این دیوید ماوتو بود. نتیجه بلندتر گرفته بود نظر به دیگر فوتبالبازان در بازی سفری وقتی این بازی در قطر برگزار شد. فردوس عبدالسلیمов ادامه حمله دسته خوجند. مهمانان اکنون بیشتر میخواهند حمله های خود را انجام دهند. اونها البته قدرت دارند. من امسال خوجند از لحاظ بازی نظر به اونی که در این دسته رستم خوجاєв نبود خیلی خوب هنرنمایی کرده است. برای همین حالا نقطه نهایی نیست برای دسته روشن. در بازی امروز عبدالسلیمov بسیار خطای دغل میکند کاپیتان دسته خوجند و اصلا او میخواست توپ را بیرون کند وقتی دروازه‌بان به او پاس داد ولی ناگهان تو به سمت دیگر رفت. بیاید میبینیم این لحظه رو. بله اینجا شاید همون هموار بودن چمن میدان باعث به نادرست قبول کردن فوتبالبازی دسته خوجند شد. خب ضربه کنجی برای فوتبالبازان روشن. محمد جان رحیموف در نزد توپ پرتاب محمد جان رحیموف. امکانیت برای دسته روشن. یک ضربه دیگر از مسافه دور و این جمشید مرادوف. اما ضربه جمشید بالاتر از دروازه از میدان بیرون گردید. خب 62 دقیقه سپری می شود از بازی دسته های
равшан хуҷанд бозии муваффақмондаи даври 19 чемпионати мамлакат. имконияти бисёр хуб. ислом тошпулотов тӯбро аз Қараев мегиранд. Офорин Фирдавс Абдусалимов дар рӯйхати нишонзанҳо аз дастаи Хуҷанд Артём Сердюк ва Нозим Бобоҷонов 10 ва 8 голӣ доранд. Баъдан Диан Тумбас 7 гол дорад. Се футболбозе ки дар мавсими имсола бисёр натиҷаҳои хуб ҳам нишон доданд. вале бибинед саман бозингари асосии ин даста Нозим Бобоҷонов дар бозии имрӯза ҳузур надорад. яке аз муҳраҳои асосӣ барои дастаи Хуҷанд дар марҳилаи дуввум футболбозе ки маҳз аз Равшан ба Хуҷанд рафта буд. партоби хеле баланд ба Амирҷон Сафаров, вале Дилшод Додабоев ва пеш баромад. Вазъияти бисёр душвор буд барои ҳамлагари дастаи Равшан ва офсайд. инҷо офсайд ҳисоб карда мешавад. шояд бисёро гумон карданд ки довар инак дар ин гуна ҳолат мисол қоида вайронкунӣ ё чизи дигар мегирад, вале ишора кард ки офсайд будааст. خب کدام حالت حالا حسابیده می شود؟ داور اینجا آفساید گفت به نظرم. خب بیاید این لحظه رو یک بار دیگر می بینیم آفساید بود یا نه. یا ضربه جریمه‌ای تعیین کرد. خب در حال تکرار می‌بینیم که شبهه در مورد اون که بازیگر درشان در آفساید بود یا نه خیلی زیاد میشوند. انجا دوور بایرقچی خود رو برداشت، یعنی آفساید. هم دوری کانونور هم دوری مرکز آفساید حساب کردند هر دو. بله اینجا تصدیق میشود که آفساید بوده است. аксу ҳамлаи дастаи Равшан аз канори чапи майдон. Маркович партоби ба марказ. Девин Мауто вале дар муқобили ду нафар мубориза мебаранд. ҳамлаи дастаи Равшан идома мекунад. Муҳаммадҷон Раҳимов Сорбон Ғиёсов Диан Тумбас пас ба Сергей Сканян. имконият барои дастаи Хуҷанд ва партоби Сканянро Холмурод Назаров бартараф мекунад. имконият барои Диан Тумбас ва пеналти ба дарвозаи дастаи Равшан дода мешавад. ин севимин пеналти аст. бинандаи азиз, Гулмуроди Саадулло бозингарони Равшанро аз назди худ дур мекунад, яъне ишора мекунад ки дуртар истанд. инҷо вар ҳаст, набояд акнун шубҳа кунем ва биёд мутаваҷҷеҳ мешавем ба ҳаракате ки инҷо ҳаракати дифоъгари дастаи Равшан Холмурод Назаровро ҳисоб кард. хуб биёд бори дигар мутаваҷҷеҳ мешавем. хуб лаҳзаи баҳснок, воқеан ҳам баҳснок дар ҷаримагоҳи дастаи Равшан иттифоқ афтод ва довар зарбаи пеналти таъин кард. хуб ҳоло аз утоқи доварон ин лаҳза тафтиш карда мешавад ки
воқеан зарбаи пеналти 11 метраи таъин кардаи Гулмуроди Саъдулло дуруст аст ё на? хуб, мутаваҷҷеҳ мешавем. Дар назди вар рефери фифа Насрулло Кабиров нишастааст ва ҳоло бо ёрдамчиёни худ ин лаҳзаро тафтиш карда истоданд. хуб, гап дар он аст ки агар ҳоло Насрулло Кабиров ин чизро ба худи Гулмуроди Саъдулло вогузор кунад, довар омода дида метавонад, вале агар ӯ гӯяд ки воқеан ҳам пеналти аст, пеналти таъин карда мешавад. хуб, ба назарам ҳоло аз утуқи доварон тасдиқ кардан Гулмуроди Саъдулло аллакай дарвозабонро ишора мекунад ки дар ҷои худ истад. пеналти ба назарам ҳоло довар бубинед инчо ба ҳар сурат мунтазир аст. Гулмуроди Саъдулло мунтазир аст. хуб, дақиқаи 68 ҳам поён ёфт. ҳисоб 3-1. хуб, ҳоло тасдиқи худро наёфтааст. зарбаи 11 метре ки Гулмуроди Саъдулло таъин кард. хуб, ҳоло мунтазир мешавад Гулмуроди Саъдулло. худи Гулмуроди Саъдулло ба назди вар меояд, бинандаи азиз, ва ин лаҳзаро аз наздик мебинад ва ба хулосаи аниқ меояд ки пеналти аст ё на. хуб, биёед бори дигар мебинем. Диан Тумбас, Холмурод Назаров. мас бархурди ин ду нафар ҳоло мавриди тафтиш қарор дода мешавад. воқеан ҳам дар ин бозӣ вар ба хотири он фаъолият дорад ки ин рақобати бисёр ҳассос аст. бозӣ мавқуфмонда ҳам бошад, аммо ҳам барои дастаи Равшан ва ҳам барои дастаи Хуҷанд аҳамияти хеле калон дорад. хуб, аз наздик ҳоло довар ин лаҳзаро мебинад. хуб, ишора мешавад, ҳоло ишора мешавад ки чӣ ҳолат, дар ин ҳолат оё зарбаи пеналти дода мешавад ё на. ҳоло мунтазир мешавем қарори доваронро. бинандаи азиз, лаҳзаи баҳснок, воқеан ҳам ягон лаҳзаи осон нест, хеле ҷиддӣ аст. хуб, биёед мутаваҷҷеҳ мешавем. довар бармегардад ба майдон ва қарори Гулмуроди Саъдулло чӣ аст? пеналти нест. ишора мешавад ки пеналти нест ва мухлисони дастаи Равшан ҳоло хушҳол мешаванд ва таъхирот дар ҳайати дастаи Хуҷанд. ба ҷои Фирӯз Қараев, бозингари рақами 23, ба майдон Боҳир Сангинбоев таҳти рақами 9 ворид мегардад. як чиз аст, мисол агар дар бозиҳо вар набошад, қарори доварро масалан ё коршиносон ё мухлисон ё масалан тарафи ин ё он даста метавонанд лаҳзаи шубҳанок гӯянд, аммо вақте вар ҳаст, бинандаи азиз, шубҳа бояд аз байн равад, чунки дақиқтар ин яъне технология ба довар мефаҳмонад ва довар ҳатто метавонад хулосаи худро тағйир диҳад. барои ҳамин Гулмуроди Саъдулло омад, дар назди видеовар ин лаҳзаро тамошо кард ва яъне қарори худро тағйир дод. яъне вар имконият медиҳад барои довар ки аз сари нав ин лаҳзаро бубинад, тафтиш кунад ва баъдан нуқта гузорад ба қарори худ. ҳисоб 3-1 боқӣ мемонад, вале бисёр фурсати хуб буд барои дастаи Хуҷанд ки маротибаи дуввум ҳам аз зарбаи пеналти тӯбро ба дарвозаи дастаи Равшан ворид кунанд. вале онҳо акнун боз фикр мекунам масъулияташон баландтар мешавад ки бояд дар дақиқаҳои баъдӣ ҳамлаҳои пайдарпай анҷом диҳанд
ва лаҳзаҳои хуби голзанӣ ба миён орад. Мауто Офори, як партоби баланди Офори ба хатти ҳамлаи дастаи Равшан ва довар ишора мекунад ки Раҳимов ҳоло хато кардааст. аз дастаи Равшан дар рӯйхати нишонзанҳо дар мавсими имсола касе наздиктар нест. Масалан, агарчи ҳоло ҳамлакари дастаи Истиқлол Манучер Ҷалилов бо 13 гол дар зинаи аввал бошад, масалан Ҷаҳонгир Эгашев аз Эсхата дар зинаи дуввум бо 10 гол, Сердюк аз Хуҷанд бо 10 гол дар зинаи севум. Яъне имрӯз барои Сердюк бисёр ҳам муҳим буд ки шумораи голҳояшро бештар кунад, вале нашуд ва Тумбас голи ҳаштуми худро ба ҳадаф расонид ва баробар шуд бо Шеридин Бобоев аз Ҳосилот, Абдухалил Боронов аз клуби маркази Вардиш Артиш ва бо ҳамдастаи худ Нозим Бобоҷонов. хуб, рақобати мавқуфмондаи дигар миёни Истиқлол Регар ҷараён дорад. Бинандаи азиз, онҷо нимаи аввал 0-0 ба поён расид ва қисми дуюми бозӣ ҳоло миёни дастаҳои Истиқлол ва Регар Тадас ҷараён дорад. Дар варзишгоҳи марказии пойтахти кишварамон ин бозӣ сурат гирифта истодааст. хуб, як тағйирот танҳо анҷом дода шуд, он ҳам аз ҷониби дастаи Хуҷанд буд. Боҳир Сангинбоев ба ҷои Фирӯз Қараев ба майдон ворид гардид. Сангинбоев, Абдусалимов, босам Сангинбоев, партоби баландию ба ҷаримагоҳи дастаи Равшан. Сергей Сканян ва бисёр рақобати пуршидат миёни бозингарон сурат гирифта истодааст ва партоби Сканян бенатиҷа ба анҷом расид. дақиқаи 75-уми бозӣ аст. бинандаи азиз, мо дар қисми аввал гуфтем бинандаи азиз ки Равшан бо Ҳосилот бозӣ кунад, вале онҷо бозӣ карда буд. Дар танаффус албатта ҳамкорони мо ишора карданд ки бозӣ байни ин дастаҳо сурат гирифта буд ва бо ҳисоби 1-0 тими Равшан ғалаба карда буд дар майдони дастаи Ҳосилот. ва рақобати дастаҳои Истиқлол ва Регар Тадас ҳам 0-0 онҷо дар нимаи дуввум ҷараён дорад. бинандаи азиз, онҷо ҳам барои Регар Тадас ин бозӣ то як андоза муҳим ҳам аст, зеро онҳо мехоҳанд дар баробари он ки ҷоми кишварро дар мавсими имсола ба даст оварданд, як мавқеи муайян ҳам дар ҷадвали мусобиқа ба даст оварда бошанд, яъне мавқеи хубтар. Назаров, Ғиёсов, вале тӯб аз майдон берун мешавад. Боҳир Сангинбоев, Диан Тумбас, Тумбас тӯбро аз даст медиҳад. ҳоло Муҳаммадҷон Раҳимов тӯбро гирифт. Сараввал Диан Тумбас пӯи худро дошт ва баъдан боз хесту бозиро идома дод. имконияти идома додани ҳамла ҳаст. Фахри Аҳдамов, Ислом Тошпулодов, Артем Сердюк, Боҳир Сангинбоев ва аут аст ба фоидаи футболбозони дастаи Хуҷанд. Фирдавс Абдусалимов, партоби ба ҷаримагоҳи дастаи Равшан. Ҷасур Қурбонов,
Боҳир Сангимбоев, Артем Сертюк. Як ирсоли навбатии дигар ва зарбаи Деян Тумбас. Тумбас паҳлӯи дарвоза аз майдон берун мешавад. албатта имсол ҳам Равшан ва ҳам Хуҷанд андаке бузии сифатнукро ҳам пешкаш карданд. Пешкаши мухлисон, футболбозони ҳар даста ҳам назар ба мавсимҳои гузашта хеле хуб дурахшида истоданд. Аммо гап сари он аст ки футболбозони на тими Равшан ва на дастаи Хуҷанд ба бозиҳои асосии тими миллӣ даъват намешаванд. Масалан дар ҳамин ду бозие ки моҳи ноябр тими миллӣ дошт, як бозигари Равшан даъват шуд, Азизбек Ҳаитов, вале бинобар сабаби он ки Азизбек Ҳаитов андаке маҷрӯҳ ҳаст, ӯ дубора ҷавоб дода шуд, яъне ба клуби худ баргашт. ҳоло Коё Матич корти зард гирифт. вале аз Хуҷанд бозингарон намедонам бинобар кадом сабаб даъват намешаванд. Масалан имсол бубинед баъд аз рафтанаш Нозим Бобуҷонов дар ин даста бисёр хуб ҳунарнамоӣ кард, бисёр ҳунарнамоӣ хуб ҳам дошт. хоб яке аз футболбозони намоён ё назаррас дар ҳайати дастаи Хуҷанд. аслан бештар нақши асосиро дар Хуҷанд легионерон ҳам бозӣ карда истоданд, вале футболбозони маҳаллӣ ҳам ҳунарнамоишон бад нест. аммо дар Эсхат ҳам бубинед Ҷаҳонгир Эргашев бисёр хуб ҳунарнамоӣ карда истодааст дар мавсими имсола. дар дастаҳои дигар ҳам чунин футболбозон ҳастанд. ба назарам Равшан бозии охирини худро дар мавсими имсола бо истиқбол баргузор мекунад. ҳоло фурсат барои дастаи Равшан, вале тӯб берун карда мешавад аз ҷаримагоҳи дастаи Хуҷанд. ғайр аз ин Равшан бо Регар тадазбозӣ мекунад ва чӣ тавре ки гуфтем ин бозӣ шояд шояд 27 ноябр баргузор шавад, қабл аз он ки Равшан меравад ва бозии охири сафари худ дар Лигаи Қаҳрамонҳо муқобили Ал-Вақра. идомаи ҳамлаи футболбозони дастаи Хуҷанд, Фахриддин Аҳтамов, партоб ба ҷаримагоҳ, Боҳир Сангимбоев, Деян Тумбас, инҷо ҳам аз поя афти Тумбас ва довар ба ин чиз мутаваҷҷеҳ нагардид. тӯб аз майдон берун шуд. خب متوجه میشیم دیان تومباس چگونه در مقابل دو نفر امکانیت داشت. جمشید مرودوف در مقابل او و این لحظه رو هم با دقت متوجه میشویم و رسیش میانی بازیگران بود، هیچ جای شک و شبهه نیست. رسیش بود میانی جمشید مرودوف و فوتبالبازی دسته خوجان. خب دوباره شاید باز هم به این چیز حالا متوجه میشوند. کمتر از 10 دقیقه دیگر باقی مونده است تا انجام وقت اساسی بازی. بیننده عزیز در حالت دستای روشن حالا بازیگر عوض می شود بعد از چند لحظه. خب داور با چه قرار می آید؟ گلمراد سعدالله. لحظه های بحثناک در بازی امروز خیلی و خیلی زیاد بود بیننده عزیز. تصور کنید در بازی امروز اگر سیستم وار نمیشد واقعا هم شبهه ها در مورد کاری داوران خیلی و خیلی زیاد میگردید. اما خوب است که وار هست در چنین بازی های حساس. و گلمراد سعدالله دوباره به نزد وار می رود بیننده عزیز و این لحظه بسیار حساس و جدی رو می‌بیند و بعداً به خلاصه می‌آید که پنالتی بود یا نه. گلمراد سعدالله وقتی در بازی دستای کره شمالی و ایران در دور چهارم بازی مقدمات جام جهان داوری کرد، اونجا یک ضربه پنالتی هم گذاشته بود. خب حالا محض رسیش
ҷамшед муродов ва диан тумбас мавриди тафтиш қарор дода мешавад. гап сари он ки аз бозингари равшан тӯбро дур кард футболбози Хуҷанд, ин ҷои шояд шубҳа ҳам набошад ва футболбози дастаи равшан ҳам хуб ба пои бозингари дастаи Хуҷанд задааст. наворҳои суст кардашуда ҳоло барои мо шумо нишон медиҳанд бинандаи азиз, аммо интизор мешавем қарори довар Гулмуроди Саъдуллоро. гаштаи баргашта барои ӯ лаҳзаҳои такрор пешкаш мегарданд. аз ин пештар як зарбаи пеналтие ки бояд таъин мешуд ба дарвозаи дастаи равшан баъд аз тамошои вар бекор гардид. ҳоло мебинем бекор мешавад ин лаҳза ё ки баръакс. хуб, довар бармегардад дубора. ҳоло дубора хуб, аз сари нав Гулмуроди Саъдулло ин лаҳзаро бояд бубинад ва ба як хулосаи дақиқтар рояд. хуб, бармегардад довар. пеналти ба майдон бармегардад ва зарбаи пеналти таъин мекунад ба дарвозаи дастаи равшан баъд аз 3 дақиқаи баҳсу мунозира ва тафтиши лаҳзаи баҳснок. ин чорумин аслан зарбаи пеналти ки таъин мешавад. як ҳолаташ бекор шуд ба хотири он ки довар баъд аз тамошои он лаҳза қарори худро бекор кард. хуб, ҳоло зарбаи пеналти навбатӣ Артем Сердюк дар назди тӯб. ин дуввумин зарбаи пеналтие ки футболбозони Хуҷанд кор мекунанд ва онро метавонанд бо гол анҷом диҳанд. ҳоло дақиқ нест ки гол мешавад ё на. зарбаи Артем Сердюк ва гол. ҳисоб 3-2 бинандаи азиз ва ҳассосият дар бозии дастаи Равшан ва Хуҷанд бозам бештар мешавад дар поёни рақобати мафкуфмондаи дастаҳо дар варзишгоҳи марказии клуб. 3-2 тағйирот инҷо дар ҳайати дастаи Равшан. хуб, зарбаи Сердюкро баргардонда натавонист инҷо дарвозабони Евгений Гриценко. хуб, инҷо Бахтиёр Зарипов ба майдон меояд дар ҳайати дастаи Равшан. Бахтиёр Зарипов ба ҷои Амирҷон Сафаров ворди майдон мешавад. Масрур Қиёмиддинов кирои вазн мекунад, бозингари рақами 31. Масрур Қиёмиддинов нимуҳофизатгар аст ва Ҷамшед Муродов рои вазн мекунад. Масрур Қиёмиддинов дар ҳайати дастаи Хуҷанд ҳам бозингари вазн шуд. Шӯраш Шоназаров бозингари рақами 30 тарки майдон кард ва ба ҷои ӯ Парвиз Боқиев таҳти рақами 4 ба майдон ворид шуд. Муҳаммадҷон Раҳимов идомаи ҳамлаи дастаи Равшан. Партов ба ҷарима гоҳ Коё Матич буд ки метавонист ҳамларо анҷом диҳад. пас хато аз ҷониби Шодӣ Муродов. Девид Маутон зарба аз масофаи дур ва хеле ҳам баланд анҷом шуд. хуб, лаҳзаҳои охири рақобат бинандаи азиз, зиёда аз 3 дақиқаи дигар фурсат ҳаст то анҷоми вақти асосӣ. боз дақиқаи иловагӣ ҳам ҳаст. барои ҳузираш дастаи Равшан пешсаф аст бо фарқияти 1 тӯб, вале ин метавонад хатарнок ҳам бошад. инҷо Фирдавс Абдусалимов дар як ҳолат футболбози дастаи Равшанро аз поя афтонид ва ин Солмон Ғиёсов аст агар хато накунам.
خب در بازی دسته‌های استقلال و ریگر تداس اونجا حساب گشوده نشده است. این بازی توسط شبکه فوتبال حالا جریان دارد بیننده عزیز. حالا پزشکان دسته равшан کمک می‌رسانند و فوتبالبازی آسیب گرفته دسته равшан بختیار ظریف در اکران‌های ما شما و پرویز باقیف هر دو که حالا چند لحظه پیشتر به میدان آمدند. خب از جای برمیخیزد فوتبالبازی равшан و بازی رو ادامه میدهد. جمشید مرودов فوتبالبازی رقم 7 وضع میشود و مسعود قیومیدینов با جای او به میدان وارد میگردد. تغییرات دوم در حیف دسته равшан در بازی امروز است. خب دقیقه آخرین وقتی اساسی رقابت بیننده عزیز. داوران شاید آماده میشن. داوری چهارم مخصوصا برای تعیین کردن وقت ایلوگی. گلمراد صدلا چند دقیقه ایلوه میکند حالا معلوم میشود. فکر میکنم در نیمه دوم لحظه های بحثناک خیلی زیاد انجام شدند. از همین خاطر داور شاید زیاد از 5-6 دقیقه و شاید زیادتر ایلوه میکند. ولی نه کمتر است. نه کمتر است 5 یا 6 دقیقه. خب توپ رو میگیرد یوگنی گریتسенکا. داور حالا چند دقیقه ایلوه میکند. داور ایلوه میکند. وقتی اساسی هم به انجام رسید. خب داور ایلوه میکند 10 دقیقه. 10 دقیقه با وقتی اساسی رقابت تعیین کرده شد. خب گفتیم در نیمه دوم وقت خیلی زیاد کشال داده شد. خیلی و خیلی زیاد. برای همین این چیز رو داوری مرکز گلمراد صدلا با اینوبت گرفت و ایلوه کرد 10 دقیقه. خب توجه میکنیم با ادامه حمله دسته равшан اما به نتیجه فوتبالبازان خوجند توپ رو گرفتند. فردوس عبدالسلیمов از کنار چپ میدان کاپیتان دسته خوجند و غیاسов مقابلت نشان میدهد اما توپ بالکه از میدان بیرون شده بود و این 10 دقیقه برای دسته خوجند بسیار شاید مهم و ارزشمند و نمیدونم درکاری است. ولی در عکس الحمله ها باید بازیگران равшан هم خوبتر و بهتر هنرنمایی کنند. توни Бекатал, Исломҷон Тошбулотов, Фахриддин Аҳтамов. Офори و توپ از پای بازیگر دسته خوجند از میدان بیرون میشود. حالا یک بازیگر دسته равшан شادی مرودов اندک آسیب گرفته است. واو اینجا یک مخلص از بالای کرانی ساختمانی این بازی را تماشا دارد. بیننده عزیز این بسیار جالب است. در ورزشگاه مرکزی شهر کلوب
бисёр ҷолиб ва бисёр шояд лаҳзаи хуб ҳам ҳаст. Аслан дар футболи кишвар чунин ҳолатҳо хеле кам иттифоқ меафтанд ва фикр мекунам оне ки ҳоло дар сохтмон кор мекунад бекор ҳам мондааст ки аз баландӣ ин футболро, яъне ин бозиро тамошо карда истодааст. Бисёр ҷолиб ва аслан ба наворбардорону коргардону онҳое ки ин гузоришро барои мо шумо пешкаш карда истоданд. умуман чунин ҳолатҳои ғайриоддӣ дар варзишгоҳҳои футболи кишвармон зиёдтар иттифоқ ҳам меафтанд. Koyo Matic, David Mauto. Ҳоло як партоби баланди Мауто, фурсат барои Муҳаммадҷон Раҳимов. Аз ҳама муҳимтараш барои капитани Равшан ин нигоҳ доштани ту ва баъдан тасмим гирифтани зарба буд, вале ин корро накард. Муҳаммадҷон Раҳимов бисёр имконияти хуб ҳам дошт. хуб биёед мутаваҷҷаҳ мешавем, партоб бисёр олӣ буд ва бо тамоми ҳастӣ, бо тамоми албатта имконот аз ҷониби Девид Мауто тӯб ирсол карда шуд ба ҷаримагоҳи дастаи Хуҷанд. хуб идомаи ҳамлаи дастаи Равшан. аз 10 дақиқаи илова кардаи довар аллакай 4 дақиқааш сипарӣ шуда истодааст бинандаи азиз ва боз 6 дақиқаи дигар дар пеш аст, аммо аз 4 дақиқа ҳоло футболзони Хуҷанд ягон маротиба ҳамла накарданд, яъне бозигарони Равшан имконият надода истоданд. Муродов боз ҳам осеб мегирад. Муҳаммадҷон Раҳимов ҳоло ба назди мураббиён меояд ва чӣ машварате ҳам мекунанд онҳо, капитани даста бо мураббиёни тими Равшан. шояд боз ягон футболбози дигари васт карда мешавад. хуб Диан Тумбас имрӯз бо голе ки аз зарбаи пеналти дар нимаи Равшан задаш шумораи голҳоашро гуфтем зиёдтар кард. идомаи ҳамлаи дастаи Хуҷанд. Диан Тумбас як партоби ӯ ва футболзони Равшан ин вазъиятро бартараф мекунанд. Муродов, гузариши бисёр хуби Шоди Муродов аз ин нафар ҳам мегузарад, вале натавонист ҳаракатро идома диҳад. Масуд Назарзода аст сармураббии дастаи Равшан. Фирдавс Абдусалимов, Боҳир Сангинбоев, Фирдавс Абдусалимов, як партоби баланди ӯ. ҳоло Сергей Сканян тӯбро аз назди ӯ дур мекунад. Андрей Маркович, ирсоли баланд ба ҷаримагоҳи дастаи Равшан, вазъияти бисёр хавфнок буд ва зарбаи кунҷӣ ба нафъи футболбозони дастаи Хуҷанд. Боҳир Сангинбоев дар назди тӯб. дақиқаи 96 ҳам поён ёфт, камтар аз 4 дақиқаи дигар боқӣ мондааст. довар инҷо ишора мекунад ки тӯб аз назди дарвоза ба бозӣ дароварда шавад. шояд инро довари канор ишора кард. хуб Шоди Муродов иваз мешавад ва бахтовари Хуршед таҳти рақами 14 ба майдон меояд. дифоъгар аст ва хати ҳимояро сармураббии дастаи Равшан ҳоло дар лаҳзаҳои охир пурқувваттар мекунад. хуб Муродов ҳоло иваз мешавад. ин тағйироти сеюм дар ҳайати дастаи Равшан аст. Тони Бикатал маҷбур мекунад ки футболбози Равшан зудтар аз майдон берун шавад.
خب دقیقه 97 هم پایان می‌یابد. ضربه یوگنی گریتسنکا می‌توانند بازیگران روشن حمله را ادامه دهند. هم محمد جان رحیمов هم بختیار ظریفов بودند. ظریفов نتوانست موفق شود و قاعده بازی در مقابل فوتبالبازان دسته خوجان ویران کرده شد. خب چند لحظه پیشتر بازی دسته های ریگار تداس و استقلال هم به پایان رسید. تا لحظه های آخری حساب 0-0 بود. حالا با تو فوتبالبازان دسته خوجند حمله آنها جریان دارد. فخری احتماف و یوگنی گریتسنکا توپ را داشته میگیرد. زیاده از 1 دقیقه دیگر باقی مانده است بیننده عزیز. حالا وقت کشی میکنند فوتبالبازان دسته روشن. کویا ماتیچ اندکی آسیب گرفته است. ادامه حمله دسته روشن از کنار میدان فرصت هست برای اونها. محمد جان رحیمов بختیار ظریفov بوده است. حالا پرتو با محمد جان رحیمov و بسیار خطرناک هم بود بیننده عزیز. و رقابت دسته های ریگار تداس و استقلال مساوی انجام یافته است. 0-0. اکنون استقلال امتیازی نوبتی خود را به دست آورد، امتیازی 49 خود را و ریگار تداس امتیازی 31 خود را. اگر روشن امروز صاحب 3 امتیاز شود با زینه 4 جدول میبرد، موقع دسته اسخط را اشغال میکند و 37 امتیاز. اما 3 بازی دیگر دارد در پیش. یعنی امکانی از خوجان پیش گذاشتن رو دارد. خوجان اشتباه گفتیم 43 امتیاز دارد. اگر دو بازی رو با پیروزی جمع بست کند برابر میشود و از روی بازی از این تیم پیش میگذرد. ماوتو و دیکاتال حالا نفهمی دارند. خب 10 دقیقه داور کرده داور پایان یافت، ولی حالا ضربه جریمه‌ای با فایده فوتبالبازان دسته روشن. بیاد متوجه میشویم. اینجا تونی بکتل و ماوتو نفهمی داشتن. خب بیاد میبینیم با وضعیت استانداردی برای فوتبالبازان دسته ضربه کنچی برای فوتبالبازان دسته روشن. دقیقه 101 بازی جریان دارد. خب توپ رو با بازی در آوردن فوتبالبازان دسته روشن و صدای اشتکی داور از فرجام رقابت موقوف مانده دسته های روشن و خوجند. صدا میدهد دسته روشن با حساب 3-2 در یک بازی بسیار هم دشوار بر تیم خوجند غلبه میکند در میدان خود و دسته روشن در میدان در محصول مثاله از تیم خوجند 4 امتیاز میگیرد و با حساب 3-2 توانستند بر تیم خوجند غلبه کنند و برای زینه دوم مبارزه میبرد. دسته روشن خوجند باشد مفصول را با باخت جنبست کرد در سفر. بابا خالمرادزاده و جمع همکاران ما بودیم از ورزشگاه مرکزی شهر کلوب. گزارش رو برای شما پیشکش کردیم. صحتمند و پیروز باشید. تو گزارش‌های نوبتی.